Ман 8 сол ҳамихе сӯхта истам. Ман ҳар кас ҳар хе қабул кунад, амин чӣ мана. муҳсибаи 31 сола занест, ки ба ВИЧ мубтало шудааст. волидонаш замоне ки танҳо 16 сол дошт, ӯро ба шавҳар доданд. шавҳарашро аслан намешинохт ва тасмими издивоҷро падару модараш гирифта буданд. аз сироят шуданаш ба ВИЧ танҳо пас аз таваллуди тифли дуюм огаҳ шуд. замони издивоҷи ӯ ташхиси ҳатмӣ пеш аз арӯсӣ набуд. 2015 буд, шавҳари ман Москва омад. Амон вақт ман бемор шудам, вообще дига айҷом хеста натонистам. Рафт балинса бурдан, мара бародарам омад балинса бурд. Ягон балинса аввал қабул накард. Баъд амн инфексиони да бачаакам кати будам, бачаи майдаким аввал ки касал буд. Баъд саҳарда худамда история шудан. Задан ки ҳамин ВИЧ буромад. Рости аввал ақлмам намегирифт чӣ касалай. Баъд фаҳмидам дига дар назарам ҳаёт ҳичи буд, зиндагӣ вообще дига маънӣ надошт. Фақат фикр мекардам ки ман имрӯзам пагаям бошам, ман мемурам. Ҳаминам дига дар ҳаёт ман нестам. муҳсиба бар ин назар аст, ки ӯ аз шавҳараш ба ин вирус сироят ёфтааст, ки солҳо дар Русия муҳоҷир буд. ӯ иддао дорад, ки шавҳар ва хонаводааш бемории ӯро пинҳон доштанд. шавҳараш 7 сол пеш даргузашт ва ҳоло ба танҳои 2 фарзандашро саробонӣ мекунад. Духтараки деҳотӣ будам, ман намедонистам. Виш бисёртар мара я просто ба хотире ки бачашон мана дарман кард. Мурд, агар мана сар медод, мегуфтам хай мана сар дод. Ё паноҳ кардагӣ будану вақте ки амон вақт агар мара мегуфтанд ки ҳамин хе касал айтада мегзара ё ки ягон зашитак, неки ино паноҳ карданд. аксари занони гирифтор ба ВИЧ дар Тоҷикистон бовар доранд, ки аз шавҳарони муҳоҷирашон сироят ёфтанд. соли 2016 дар Тоҷикистон мақомот ба хотири ҷилавгирӣ аз сарнавишти монанд ба муҳсиба ташхиси тиббӣ пеш аз издивоҷро ҳатмӣ карданд. то ба ҳол пизишкони тоҷик ҳангоми ташхис маълум карданд, ки 22 ҷуфт, ки мехостанд бо ҳам издивоҷ кунанд, гирифтори ВИЧ ҳастанд. ҷуфтҳо пеш аз издивоҷ дар бораи бемориҳои ҳам огаҳ мешаванд ва баъдан худашон тасмим мегиранд. нафароне ки бо вируси норасоии масъулияти одам дарёфт мегарданд, онҳо ҳуқуқ доранд, ки оила барпо намоянд. ва пеш аз оне ки онҳо оила барпо намоянд, бояд ки аз ташхисҳои иловагӣ гузаранд ва аз табобати профилактикӣ, яъне ки аз табобати профилактикиро гиранд. ва бояд қайд намуд, ки шахсе ки аз табобати зидди ретровирусӣ, яъне ки мегирад ва бархурдор ҳаст, дар муддати 2-3 моҳи оянда вируси норасоии масъулияти одам пурра то ҳадди ниҳоӣ кам мешавад ва шахс ҳамчун сарчашмаи беморӣ неки гум мешавад. яъне шахс наметавонад ки ягон нафарро сироят кунад. бештари ҷавонон, ки гирифтори ВИЧ ҳастанд, бахташонро аз миёни ҳамтақдиронашон ҷустуҷӯ мекунанд. улуғбеки 27 сола зодаи Узбекистон аст ва дар Тоҷикистон тиҷорат дорад. ӯ барои издивоҷ ҳамтақдирашро меҷӯяд. Но все равно не ссорятся, и девушка уходит, например, вот бывает, да, очень часто это. Вақте бо зани солим издивоҷ мекунӣ, албатта ягон оила бе ҷангу ҷанҷол намешавад. Зиёд мавридҳое мешаванд, ки дар пайи ин ҷанҷолҳо дар 99% ҳолат занҳо аз хона баромада мераванд. маъмулан занҳо ба хонаҳояшон рафта аз шавҳари худ интиқод мекунанд ва мегӯянд вай гирифтори ин беморӣ аст. Ман бо ӯ издивоҷ кардам, вале ӯ бо ман чунин рафтор мекунад. Что если вы женитесь на здоровой девушке, она может вас в будущем дискриминировать? Конечно. ба иттилои маркази ҷумҳуриявии мубориза бо бемории ВИЧ дар Тоҷикистон, дар 6 моҳи соли ҷорӣ дар кишвар 548 ҳолати нави ошкорсозии гирифторони ин беморӣ сабт шудааст, ки 196 нафари онҳо занҳо буданд. аз соли 1991 то ҳол теъдоди умумии гирифторони ин беморӣ дар Тоҷикистон 14540 нафар будааст, ки беш аз 3500 онҳо дар пайи ин беморӣ фафтиданд.